хониши Роман, қисми дуюм, боби бисту дуюм. Саҳарӣ барвақт касе дарро сахт-сахт куфт. Машрабов як қад парида, хесту ҳатто нафас накашида, бо хавотир ба дар гӯш дода истод. Аз тарс қариб заҳракаф шуда буд. Вай гумон мекард, ки ниҳоят барои дастгир кардани ӯ омаданд. Машрабов дубора дар гуфта садо дод Нусратхоҷа. Хайрият гиребонашро дудаста кушода, ба сари дилаш туф-туф кард. Машрабов ба баъд сулфаи бардурӯх карда овоз баровард. Ман бедор. Бедориятон ҳамин бошад, гардам ман аз хобатон. ғашаш омада кинояи талх кард Нусратхоҷа. Машрабов, ки ҳанӯз аз гумони аввала дасташ меларзид, саросима занҷири дарро фуроварда онро кушод. Нусратхоҷа савори асп, қамчин дар даст, омодаи роҳ меистод. Ман ба Қурғон меравам, гуфт ӯ бо ҳавоси парешон. Шумо аз қишлоқ бохабар шуда истед. Ҳар гап шавад, бегоҳӣ ба ман мегӯед. Хуб, бо аломати тасдиқ сар ҷунбонда ҷавоб дод Машрабов. Серхобӣ хосияти нек надорад, камтар хоб кунед, гуфт Нусратхоҷа қаҳролуд ва лаҷоми сиёҳмушкинро сар дода чанг карда рафт. Аҷабо, ба ин таъкид чӣ ҳоҷат? Дарро аз нав занҷир карда, боз ба ҷойгоҳи худ баргашта фикр мекард Машрабов. Магар вай аз ин пеш ягон гапи дарқишлоқшударо аз Нусратхоҷа пинҳон дошта буд? Не, албатта. Маълум, ки вай ҳоло аз қишлоқ хеле дур хавотир аст. Дар қишлоқ чӣ гап шуданаш мумкин? Аброр бошад ба даст афтод, шудагӣ шуд, Идрису Диловарро ҳабс кунанд ва салом, кор тамом. Не, тинҷ намешавад. Истода боз фикр мекард Машрабов. Баръакс ганда мешавад. Мумкин аст, ки ҳамаи хурду калони колхоз бархоста ба ҳимояи Диловару Идрис ба Қурғон раванд. Ана Нусратхоҷа чӣ андеша дорад? Ана тарси вай дар чист? хок бар сари ҳамаашон, дар дил мегуфт Машрабов. Вай ғами касеро намехӯрад. Сарашону собунашон мегӯянд. Вай фақат ғами худро мехӯрад. Ба дигарон чӣ кор дорад? Бигзор ҳамаи онҳо имрӯз ба Қурғон раванд. Гӯё ки Қурғон Маккаи онҳо бошад. Чӣ хуб буд, ки дар ҳақиқат ҳамаи онҳо имрӯз ба Қурғон раванд. Он гоҳ имрӯз барои гурехтани Машрабов фурсати қулай мешуд. ӯ тиллоҳои худро ба бағал андохта, оҳиста ғайб мезад. Машрабов ҳамин тариқ акнун нақшаи гурехтанро фикр мекард, ки боз тақтақи дар шуд. Кист? Бо зарда пурсид ӯ. Ман, тезтар кушоед. Машрабов ин садои ҳаросони Зеваройро шинохта, ҷаста бархосту ба сӯи дар рафт ва бе он ки чизе пурсад, зуд занҷири дарро фароварда, аз дасти зан ба хона кашиду боз дарро аз дарун занҷир кард. Зеварой аз ҳаяҷони зур канда ҳиш-ҳишкунон нафас мекашид. Ҳама мардҳо аброри худозадаро пешандоз карда ба Қурғон рафтанд. Дастони аброр ба пушт бастагӣ, Нусратхоҷа саҳарӣ рафта буд. Дар қишлоқ фақат занҳо мондагӣ. Зеварой инро гуфту хомӯш тамоми ҳастияш гӯшу ҳуш шуда ба даҳони Машрабов чашм духта истод, ки чӣ мегӯяд. Машрабов матлаби занро бе ҳеҷ сухан фаҳмиду як оҳи дардноке кашида, худам ку дарбадарам, туро ба дари кӣ барам? Аз дил гузаронид ӯ ва аз рӯи эҳтиёт пурсид. Аз одамони Ғафуров дарак нест? Аз милисаҳо хотирҷам. Ягон милиса наменамояд. Агар милисаҳо биёянд ҳам ба мо чӣ кор доранд? Машрабов сир бой надода, зуд ба сурати ошиқи беқарор даромаду, гӯё аз садоқати зан ба ҳаяҷон омада бошад, аз гардани вай оғӯш карда, рухсораи гармашро ба сари дил пахш намуд. Зеварой низ дудаста аз миёни ӯ мефушуд. Дар ин хоки бегона, ягона дилхушӯю ғамбарори Машрабов ҳамин зан буд. Лекин вай ӯро ҳаргиз дӯст надоштааст. Вай умуман ба ягон зан дил набастааст. Вай ҳатто
зани никоҳии худро, ки аз вай ҳомила буд, ягон бор ба хотир намеовард. вай ба зоти зан фақат бо тақозои ҳисси шаҳвониву ҳайвонӣ муносибат мекард. ӯ зеваройро бори аввал ба зурӣ таслим карда буд. Сипас ҳар вақт метарсад, ки агар талаби ӯро қонеъ нагардонад, ба Нусратхоҷа сирро ошкор мекунад. баъдҳо худи зан ҳам, ки аз Нусратхоҷа дилхунук гашта буд, ба тақдираш тан дода, ба Машрабов бештар рӯи хуш нишон медодагӣ шуд. ҳатто ба вай одат кард. гоҳо бо ихтиёри худ ба назди Машрабов меомадагӣ шуд. Машрабов ҳамеша аз содагии дили зан сӯистеъмол мекард. ӯ худро чун ошиқи шайдо нишон дода, рӯз аз рӯз занро бештар ба худ моил мекард. оқибат рӯзе зеварой ба вай таваллӯ карда гуфт, ки ӯ дигар ин тавр наметавонад. аз худаш нафраташ меояд. агар дар ҳақиқат Машрабов ба вай ошиқи шайдо бошад, ӯ розӣ аст, ки ҳамроҳи вай ба ҷое гурезад ва онҳо чун зану шавҳар зиндагонӣ кунанд. Машрабов барои занро осуда кардан ваъда дод, ки гуфти ӯро мекунад. вай ҳам чунин ният дораду фурсати мувофиқро интизор аст. ин ваъдаи бардурӯғ буд ва ӯ ҳар дафъа талаби занро бо ҳар баҳона қафо мепартофт. аммо дар мулоқоти охирин ногаҳон гуфт, ки акнун кам монд, 1-2 рӯзи дигар, ҳамин ки қишлоқ ором шавад, ба роҳ мебароем. Машрабов сарашро хам карда ба чашмони зан нигоҳ кард, вале чашмони зеварой маҳкам пӯшида буданд. ӯ чизеро намедид ва дидан ҳам намехост. Машрабов то ҳамин лаҳза дар хусуси ҳамроҳи худ бурдан ё набурдани зеварой ягон бор ҳам ҷиддӣ фикр накарда буд. фикр кардан ҳам намехост. ӯро ба худ салмаи сағат медонист. лекин ҳоло бадани гарми занро оғӯш карда, ба сараш фикри ғайри чашмдоште омад. охир зеварой зани зебо, ҷавон, яъне ки моли хуб аст. ҳар куҷо барӣ ба пои худ меравад. мардум дар ҳар ҷо ба марди зандор камтар шубҳа мекунанд. баръакс, ба хотири зан муомила нармтар мешавад. аз ҳама муҳимаш, баъди аз сарҳад гузаштан ин хел молро ба пули 2 рӯз фурӯхтан мумкин. Машрабов хуб медонист, ки дар он сӯи дарьё харидорони ин хел мол чӣ қадар хоҳӣ ёфт мешавад. бозор тез аст. ӯ аз ин фикри худ рӯҳ гирифта шод шуда, ҳатто аз рухсораҳои зан гарм гарм бусида гуфт: азизам зеварой, ман тайёрам ҷони худро ба каф гирифта туро наҷот диҳам. биё худи ҳамин соат аз ин ҷо меравем. ману ту дар ҳар ҷо хушбахт хоҳем буд. зан дастони гарму аз ҳаяҷон ларзони худро ба гардани Машрабов ҳалқа карда, бо лабони сӯзону ҳаросонаш даҳони ӯро меҷуст. Машрабов низ ин дафъа лабони чун барги гул нафису дилкаши зеваройро ҳарисона макида, пайкари чун парӣ сабуки ӯро рӯи даст бардошта, ба сӯи кати худ равон шуд. пас ӯро на чун зан, балки акнун чун моли гаронбаҳо оҳиставу боэҳтиёт ба ҷойгаҳи худ дароз хобонид ва мехост худаш низ ба паҳлӯи вай дароз кашад, ки зан бо ҳарос нимхез шуда гуфт: охир мо чӣ кор мекунем? вақтро беҳуда мегузаронем. кати шалақ низ беист ғиҷғиҷкунон ба асаби Машрабов мерасид. ӯ ба лаби кат амонат нишасту бо як даст ронҳои мулоими гарми занро оғӯш карда, маҳкам фушурда, ба болои вай хам шуду лабу манаҳи зебояшро бо забонаш лесидан гирифт. зан нарм гашта, ихтиёр аз даст доду бо 2 даст аз гардани сияҳу қоқи мард сахт кашида, сар ба болишт гузошт. меравем аз ин ҷо, меравем. ба гӯши зан такрор ба такрор пичирос мезад Машрабов. ту лолои манӣ, ту тиллои манӣ. чӣ? шумо тилло ҳам доред? бо ноз пурсид зеварое, ки акнун дар оғӯши мард ором хобида, сару гардани қарқбастаи ӯро хорумол мекард. дорам азизам,
ман ҳама чиз дорам ва хоҳам дошт. Беихтиёр оҳи сарде кашид Машрабов. ин тавр бошад, чаро оҳ мекашед? Бо тааҷҷуб пурсид Зеварой. Машрабов аз ин пурсиши зан зуд ҳушёр шуда ба худ омад. вай метарсид, ки ҳоло дар оғӯши зан об шуда, ҳама сирри худро лақида фош кунад. Машрабов бо ҳамин ақида худро аз бағали зан раҳо карда бархост. меравем? ҳанӯз ду даст ба сӯи мард дароз карда, бо чашмони ташнааш чашм духта пурсид зан. бале, зуд бош. Чашмонашро аз нигоҳи зан гурезонда гуфт Машрабов. Зеварой бо дили нохоҳам аз ҷо бархоста, барои овардани буғчаи кайҳо баста мондаи худ рафтанӣ буд, ки Машрабов саросима барои кат хам шуда, болои чизеро бо курпа пӯшонид. халтачаи чармини пури тилло аз таги болиш ғеҷида намоён шуда монда буд. чашми зан тез мешавад, мегӯянд. Зеварой онро вақти хестан дида буду, вале аҳамият надод. аммо баъди он ки Машрабов қариб беҳудона шитоб карда болои онро бо курпа пӯшонид, майнаи Зеварой кор кард. он чӣ буд? фикр мекард ӯ. як чизи сиёҳи чармин, халтача бар ин. барои чӣ Машрабов онро аз ман пинҳон мекунад? он чӣ будааст? боз тиллои эшони бадбахт набошад? наход ки Машрабов ӯро кушта, тиллоҳояшро гирифта бошад. ана барои чӣ ӯ даҳанкалонӣ карда, ман ҳама чиз дорам ва хоҳам дошт гуфт. Зеварой худаш ҳам надониста монд, ки ӯ чӣ тавр ғайри ихтиёри худ ба сӯи кат тохта, зуд курпаро бардошту он чизи сиёҳи сахти чарминро ба даст гирифт ва шинохт. ин тиллоҳои эшон кӯ? бонг зада гуфт ӯ ба Машрабов. Машрабов бе он ки чизе гӯяд, бо як даст оҳиста аз дасти Зеварой халтачаи чарминро гирифта, гӯё бепарвоёна ба рӯи кат партофт ва баъд бо дасти дигараш, ки аллакай ангуштонашро фушурда мушт карда буд, ба калаи зан чунон зад, ки ӯ ба фарши гилини сарди хона дароз афтид. ва ҳамон лаҳза бо ҳавли ҷон ҷаста бархосту ба занҷири дар часпид. занҷирро ба шасти тамом гӯё аз ҳалқааш канда бароварду, аммо дарро кушода наметавонист. Машрабов, ки пеши чашмони бе ин ҳам хунҷӯшидаи ӯро ҳоло пардаи сиёҳ гирифта буд, аз шиддати ғазаб лаби поёнашро газида, хуншор карда, аз қафо ба миёни зан чунон лагат зад, ки он сабукҷоса баробари як табақаи дар парида ба берун афтид ва аз шиддати дард фарёди ҷонкоҳе баровард. дар ин муборизаи нобаробар яқин буд, ки зани шурбахт қурбон шаваду ҷаллод наҷот ёбад. дар ҳамин фурсат амаки Ҷамолбек, ки абрашро аз канал об дода бармегашт, фарёди занро шунида ба мадади вай давид. диловар ӯро маҳз барои ҳимояи занҳо аз ягон балои ногаҳонӣ дар қишлоқ монда рафта буд. Машрабов акнун ба қасди ҳарчи тезтар куштани зан бо пошнаи налдори мӯзааш ба сари вай заданӣ буд, ки амаки Ҷамолбек расида омада, бо ғазаб бадзод гуфта, бо дастаи қамчин ба зонуи пои Машрабов зад. ин зарбаи чӯби дарахти тут чунон сахт буд, ки собунаки зонуро дукафон кард. ба Машрабов чунин намуд, ки ҳамин лаҳза афтида ҷон медиҳад. бинобар ин ӯ чолокона ҷуссаи худро ба болои амаки Ҷамолбек партофту дудаста ба гардани вай часпид. ҳарду баробар ба замин афтоданд. амаки Ҷамолбек ҳарчанд зур мезад, ки гарданашро аз дастони бадқасди Машрабов раҳо кунад, намешуд. Машрабов бо тамоми қувваташ гулӯи ӯро фушурда, хафа карда куштан мехост. нохунҳои дарозу чиркини ӯ борҳо ба хекиртаки мӯйсафед халида хуншор карда буданд. амаки Ҷамолбек хурхуркунон ба зур канда нафас мегирифт. Зеварой ин ҳолро дида ҳуш аз сараш парид. ӯ бехудона чашмонашро калон кушода нигоҳ мекарду чизеро дуруст сарфаҳм намерафт.
намедонист ки чӣ кор кунад. хост ки ҷаста худро ба болои Машрабов партояду дастони ӯро газад, вале пояш ба санге бархӯрду ӯ боз ба замин афтид. лекин акнун ба сараш фикри дигаре омада буд. ӯ саросима бо дастони хуншору ларзонаш он сангро дудаста бардошта, ба мардони даст ба гулӯи якдигар наздик рафту дандон ба дандон гузошта, ҳамаи қуввати ҷисми бемадорашро ба дастонаш ғун карда, ба сари лучи Машрабов зад. Машрабов ҳамон сония аз ҳуш рафта, дастонаш суст шуд, вале ҳанӯз ҳам ду даст дар гулӯи амаки Ҷамолбек ба паҳлӯи вай ғелид. Зеварой дастони хунолуди ӯро аз гулӯи амаки Ҷамолбек канда партофт. Дастони амаки Ҷамолбек низ аллакай гулӯи Машрабовро сар дода беҳаракат мехобиданд. чашмони нимкушодааш бадвоҳима менамуд. Зеварой фаҳмид ки Мӯйсафед мурдааст ва хост ки чашмони ӯро пӯшонад. Вай милки чашмони мурдаро бо ангуштони гармаш молида пӯшонид. лекин мурда боз чашм кушод. Зеварой дубора милки болои чашмони ӯро молида пӯшонид. аммо чашмони ба ҳаст ташна, чашмони пур аз орзуҳои неки амаки Ҷамолбек боз кушода мешуданд. чашмони мурда бори сеюм низ кушода шуданд, лекин ин дафъа аз ҳарвақта калонтар ва даҳшатангез буданд ки зан ба нохост аз тарс як ларзида бархосту бо қаҳқаҳаи ғайритабиӣ хандида фиристод. ва акнун беист қоҳ-қоҳ механдиду механдид. баъд чапак зада ба рақс даромад ва роҳравон ҳардуяшон мурданд гуфта механдид. ӯ ҳамин зал бо мӯйҳои парешон ва сару рӯи харошидаву хунолуд чапакзанон ва ҳаҳ-ҳаҳ гӯён давр мезад. Малика ва янгаи Хайригул ки дар офтобрӯя ҷомашӯӣ мекарданд, аз дур рақскунон давр задани Зеваройро дида аввал тааҷҷуб карданд. баъд ин воқеаро ба янгаи Шакаргул гуфтанд. дар як дам занҳои дигар низ аз воқеа хабардор шуда, ҳама баробар ба сӯи Зеварой тохтанд. аммо Зеварой ба онҳо парвое накарда ҳамчунон чапак мезаду рақс мекард. Малика ва янгаи Хайригул ки ҳанӯз аз асли воқеа бехабар буданд, Зеварои аз ақл бегонаро аз ду дасташ дошта гап мепурсиданд. «Келин, ба шумо чӣ шуд?» мепурсид янгаи Хайригул. «Нусратхоҷа зад?» пурсид Малика. дар ҳамин фурсат кадом зане дод гуфт ки ин ҷо биёедтон, ин ҷо ду мурда хобидааст. Малика ва янгаи Хайригул низ Зеваройро ба ҳоли худ гузошта ба сӯи идора тохтанд. занҳо аллакай ҷасади амаки Ҷамолбек ва Машрабови беҳушро миёнагир карда буданд. ба рӯи Машрабов оби сард рехта буданд ки нолишкунон садое баровард. аммо вақте фаҳмиданд ки дар тани амаки Ҷамолбек нишони ҳаёт нест, ҳама занҳо якдам ба даҳшат афтода хомӯш монданд. баъд фиқ-фиқ гирья сар шуд. Малика янгаи Хайригулро маҳкам оғӯш кард, то ки аз зӯрии ғам бемадор шуда наафтад. «Адолат, дадаҷонам» гӯён фиғон бардошт. ҳама бо мурда ва Машрабови беҳуш овора шуда аз ҳоли Зеварой бехабар монда буданд. вай рақскунон ҳаҳ-ҳаҳ гӯён ба сари канали калон расиду лағжида ба об афтод. ҷасади варамидаи ӯро дар поёноби канал ду марди обмони колхози ҳамсоя аз об бароварданд. боби 23. Урунов баъди гуфтушуниди навбатӣ бо Дониёров ба идораи худ ниҳоят хашмгин баргашта омад. котиба тоторзани миёнсол инро аз ваҷоҳати ӯ зуд пай бурду беҷуръатона як пакетро ба сӯи ӯ дароз карда, «Барои шумо як мактуби муҳим», гуфт.
муҳим буданашро аз куҷо донистӣ? Абрувонашро дар ҳам кашида пурсид Урунов. Котиба ҳиҷолат кашида, дасту по хӯрда ҷавоб дод. Қосид мактубро оварда ҳамин тавр гуфту рафт. дар рӯи мактуб номи нависандаи он набуд, вале Урунов аз хати шинос фаҳмид, ки мактуби Акмалзода аст. ин Махсумзода чӣ навишта бошад? Гилаву ҷангила ё боз ягон гапе аз ин ҳам бемаънитар? Урунов хомӯш ба кабинети худ даромаду дарро аз дарун сахт пӯшонида, мактубро беэътиборона ба рӯи мизи корияш партофт. гуфтугӯи имрӯзаи ӯ бо котиби райком хеле ҷиддӣ буд ва акнун Урунов чунин мешуморид, ки ба як хулоса, ба ягон қарор омадан лозим. вақтҳои охир ягон кори Урунов барор намегирифт ва ин ҳол ӯро рӯз аз рӯз бештар хашмгин мекард. алалхусус бо тиллоҳои эшон ба даст афтодани Лутфулло Машрабов барои вай хуб нашуд. амаки Ҷамолбегро низ ӯ куштааст. зеварои ҷинӣ шуда мурд. абрури гурсӯхта ҳам аз даст афтода шарманда шуд. ҳолон ки Урунов амр дода буд, ки Диловару Идрисро ҳамчун кушандаҳои эшон ба ҳабс гиранд. вале сардори милитсия ҳатулӣ кард. онҳоро дар вақташ ба ҳабс гирифта натавонист. рӯзи дигар Дониёров ва Фадеев аз воқеа хабардор шуданд, магар онҳо мемонанд, ки Ғаффоров Диловарро ба ҳабс гирад. Фадееву Умархон кафолат доданд, ки Диловару Идрис то ба охир расидани тафтиш ба ҷое намегурезанд. бинобар ин ҳуҷҷати дар ҳабс нигаҳ доштан нест. лекин имрӯз Дониёров талаб кард, ки худи Ғаффоровро аз вазифааш гирифта корашро ба суд диҳанд. Урунов розӣ нашуд. Дониёров ба талаби худ исрор карда, далелҳои раднашаванда меовард. Ғаффоров то ҳанӯз қотилони тракторчиҳоро наёфтааст ва намекобад. вай Диловару Идрисро бо тӯҳмат ҳабс кардан мехост, ҳолон ки кушандаи ҳақиқии эшон дар ин фурсат боз ду ҷинояти сахт содир кард. хулоса, Ғаффоров шахси бепарво ва зиёнкор аст. вай дар оилааш низ ҳамчун феодал рафтор мекард. занашро мезанад, бадмастӣ мекунад. Урунов дид, ки рақибаш ӯро мағлуб мекунад, бо ғазаб ҷаста бархосту ба Дониёров таҳдидкунон гуфт. маълум мешавад, ки ҳардуи мо дар як ҷо ҳамроҳ кор кардан наметавонем. яке аз моён бояд равад. Урунов ин гапро кайҳо ба Дониёров гуфтанӣ буду, вале фурсати мувофиқе намеёфт. вай гумон мекард, ки ин гап ба Дониёров чун тир асар карда, ӯро ба таслимшавӣ маҷбур мекунад. Дониёров як сония хомӯш монда, фикр карду баъд ба чашмони Урунов чашм духта, гӯё бепарвоёна пурсид. ин ултиматум аст? бале, гуфт Урунов бо виқор истода, вале худаш аллакай пай бурда буд, ки хато мекунад. тири ӯ ба хок хӯрдааст. Дониёров низ оҳиста аз ҷо бархосту чанд қадам рӯрӯи кабинет пасу пеш роҳ рафта, баъд бар рӯ ба рӯи Урунов омада истод ва гуфт: ба ман камтари дигар муҳлат намедиҳед, ки дурусттар фикр кунам. Урунов аз ин ҷавоби саволомез барои худ хеле маъниё кофта мебаровард. камтари дигар муҳлат мепурсад. яъне Дониёров мехост гӯяд, ки ин ултиматуми Уруновро ӯ кайҳо фаҳмидааст. оре, ин ҷавоби саволомези Дониёров бояд чунин маъниҳо дошта бошад, фикр мекард Урунов ва беихтиёр аз диван бархоста ба назди мизи корияш омаду мактуби Акмалзодаро гирифта кушод. бародари гиромӣ, навишта шуда буд дар мактуб. дӯстони шумо боз мисли пешина аз анҷоми кор дар ташвишанд. дар боло ба тафтиши шумо сар кардаанд. гӯё онҳо аз воқеаҳои Тошкан низ хабар ёфтаанд. ҳушёр ва эҳтиёткор бошед. дӯсти шумо. боз ҳамон гапҳои ахмақона оташин шуда худ ба худ мегуфт Урунов. ҳушёр бошед, эҳтиёткор бошед ва ғайраҳо. ин аблаҳони дар марказ буда дигар ба ҳеҷ чиз қодир нестанд. онҳо
ҳама аз ҷони худ, аз нони худ метарсанд. Метарсанд, ки аз ҷои гармашон бенасиб намонанд. Тарсончакҳои худозада, паҳлавонҳои сари деги ош, хонашеру майданг'арибҳо. ӯ мактуби дар дасташ бударо бо ғазаб фушурда маҷах карда ба қутии зери миз партофт. аз фикри бисёр сари ӯро дард гирифта буд. вай боз ба ҷои аввалааш барои диван омада нишаст. Нишасту як сатри мактуб беихтиёр ба ёдаш омад. ӯ вақти хондан зуд оташин шуда ба ин гап аҳамият надода буд, аммо ҳоло онро ба хотир оварда дилашро ваҳм гирифт. гӯё онҳо аз воқеаҳои Тошканд низ хабар ёфтаанд, навишта буд Акмалзода. яъне ки ин чӣ маънӣ дорад? Акнун ба ваҳму ҳарос фикр мекард Урунов. яъне ки онҳо ҷиддӣ аз пайи Урунов афтодаанд ва ҳатто воқеаҳои Тошкандро тафтиш мекунанд. Урунов ҳамеша аз ҳамин чиз метарсид. охир ӯро дар Тошканд троцкичӣ гуфта аз партия хориҷ карда буданд. лекин ҳомиёни ӯ коре карданд, ки ӯро бо тавсияи Сред аз бюро ба Республикаи Мухтори Тоҷикистон гурезониданд. ана акнун имрӯз касоне ёфт шудаанд, ки боз он коҳи кӯҳнаро бод медиҳанд. ин ҷо хиёнате аст. наход Акмалзода ӯро фурӯхта бошад. аҷаб нест, ин гуна одамон ба ҳар пастӣ мераванд. ҳеҷ гап не, ҳоло ин аҳамият надорад. ба ҳар ҳол барои Урунов хуб нест. маълум, ки аҳволаш бад мешавад. мумкин аст ӯро аз партия хориҷ кунанд, ҳатто аз вазифааш гирифта ба суд диҳанд. таги гапро кобанд, гап ёфт шуданаш мумкин. онҳо ба гапковӣ усто. ана барои чӣ Дониёров камтари дигар муҳлат мехоҳад? ӯ як лаҳза худро ду даст ба пушт баставу сархам тасаввур карда ба даҳшат афтод. не, ҳаргиз ин тавр не. Беихтиёр бонг зада аз ҷояш бархост. илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ бояд кард. худ ба худ хитоб намуд ӯ. ҳоло аввал Дониёровро бояд нест кард, пас ночор ба чораи охирин даст мебарем. ба Исломбек Қурбошӣ мактуби ҷавобӣ менависем. бигузор шербачаҳои ӯ ба сайру сайёҳат бароянд. ин водии зарини болшевиконро зеру забар кунанд. ҳама дарғотҳоро шикаста, оби вахшро ба заминҳои пахта сар диҳанд. ҳамаро кананд, қир кунанд. қатли ом. дар хоки болшевикӣ қатли ом эълон мекунем. аз ҳаяҷони зур нафаси Урунов тангӣ карда, аз сару рӯяш арақ мечакид. котиба Тоторзан, ки ин дам дарро кушода буд, сардори худро дар ин ҳол дида беихтиёр ларзиду шумо бетоб ҳастед? гуфта пурсид. не, чӣ гап дорӣ? аз котиба рӯ гардонда бо оҳанги сард пурсид Урунов. он ҷо Нусратхоҷа ва Ғафоров омадаанд. боз мисли пешина беҷуръатона гуфт котиба. гӯй дароянд, амр дод Урунов. котиба оҳиста баргашта сархам аз дар баромаду пас Нусратхоҷа ва Ғафоров ба кабинет даромаданд. Урунов бо онҳо хеле сард даст фушурда хомӯшона вохӯрӣ карду ба ҳарду ишора намуд, ки дар диван нишинанд. худаш ба паси мизи корӣ гузашта ба ҷои расмияш нишаст. Нусратхоҷа рангпарида ва маҳзун менамуд. гурони дед? пурсид Урунов аз вай. ӯ Зеварой ва амаки Ҷамолбекро дар назар дошт. Нусратхоҷа ба аломати тасдиқ сар ҷунбонид. хайр, бисёр ғам нахӯред, гуфт Урунов ба Нусратхоҷа. зани дунё ёфт мешавад. агар раис хоҳад, худи пагоҳ зан мегирад. хандид Ғафоров. кошки зани мо ҳам мемурд, ки ягонта ёшакашро мегирифтем. Нусратхоҷа ба рӯи Ғафоров бад нигоҳ карду, вале чизе нагуфта хомӯш монд. ӯ ба марги Зеварой чандон намесӯхт. алалхусус ҳозир, ки бевафоии ӯро фаҳмида буд, лекин ба вай марги ногаҳонӣ ва ниҳоят фоҷиавии Зеварой сахт таъсир карда буд. ба ҳар ҳол онҳо то дирӯз ҳамболин буданд. Урунов низ
аз гапи бемаънӣ ва хандаи бемавриди Ғафуров оташин шуда, ба сӯи вай қаҳролуд як назар партофт. Ғафуров аз ин ҳол ҳиҷолат кашида, аз Нусратхоҷа узр хост. «Мебахшед, раис, ман ҳамин тур як шӯхӣ кардам. Илоҳу ҷойи янга дар ҷаннат бошад. Пӯшикаста зани хуб буд». «Ҳеҷ гап не», хаёлолуд ҷавоб дод Нусратхоҷа. ӯ дар ҳамин лаҳза ҳис намуд, ки тамоман танҳо будаасту ягона касе, ки ба ҳар ҳол шабҳо ӯро мунтазир мешуд, ҳамон Зеварой буд. Акнун вай ҳам нест. Нусратхоҷа як оҳи ба дарде кашида монд. «Аҳволи Машрабов чӣ хел?» ба сардори милитсия рӯй овард Урунов. «Дуруст», гуфт Ғафуров, аз нав худро озод ҳис намуда ва каме рӯҳ гирифта. «Лаънатӣ ҳамин қадар ҷонсахт будааст, ки боз ба худ омада ба ман дуғ мезанад. Сачоқу собун талаб мекунад. Маро ба ҳаммом бармегӯяд. Майнаашам дупа дуруст». «Майлаш, ба ҳаммом баред», гуфт Урунов. «Метарсам, ки худозада боз нагурезад», хандида гуфт Ғафуров. «Аз худам дилам пур негӯед», Урунов низ хандид. Нусратхоҷа ҳам заҳрхандае карда монд. «Тиллоҳоро ба бонк супурдед?» пурсид Урунов аз Ғафуров. Ғафуров ин талаби Дониёровро ба хотир оварда боз хандид. «Раис, охир дар ҳамин солу замона кадом одам ба ихтиёри худ тиллоро ба бонк бурда месупорад? Ҳушёр бошед, бо ҳамон тилло Дониёров боз сари шуморо нахӯрад», гуфт Урунов абрӯни ғафсашро чин карда. «Вай имрӯз аз ман талаб кард, ки шуморо аз вазифаатон озод карда ба ҳабс гирам». «Маро талхакаф накунед, раис», гуфт Ғафуров. «То даме ки сари шумо саломат бошад, касе бурути маро хам карда наметавонад». Ӯ хушомадгӯёна хандида мӯйлабашро сила мекард. «Не ҷура», ҷиддӣ гуфт Урунов. «Ин дафъа ба назарам бурути туро ҳамроҳи сарат мегиранд». «Нафаси бад накунед, раис», илтиҷо мекард сардори милитсия. «Агар хоҳӣ, ки саломат монӣ», Урунов каме сукут карда ба чашмони пурҳароси Ғафуров чашм духта истоду баъд давом намуд. «Худи ҳамин шаб илоҷи Дониёровро меёбӣ». «Яъне ки ӯро ман паронам?» Бо тарсу ҳарос аз ҷо бархост Ғафуров. «Баъд чӣ мешавад?» «Шин дар ҷоят», бонг зад Урунов, ки аз бетоқатӣ ва беақлии Ғафуров қаҳраш омада буд. «Баъд чӣ мешуд?» хаёлолуд давом намуд ӯ. «Баъд туро ба ҳабс мегирем, суд мекунем ва мепаронем. Аз ин бадтар коре намешавад. Фаҳмидӣ?» Ғафуров беқаророна ба рӯи диван нишаста монд. «Боз гап дорӣ?» пурсид Урунов. Ба аломати не сар ҷунбонид Ғафуров. «Хуб, ин қадар пеш аз вақт ба марги худ азо нагиру рафта фармонро иҷро кун», оромона гуфт Урунов. Ғафуров ба хистан саросима нашуда ба сӯи Урунов нигоҳи саволомез духта буд. «Шояд ту аз рӯи одати худ шӯхӣ мекунӣ?» бо забони ҳол мегуфт ӯ. Урунов ба вай чашмак зада хандид. Мехост гӯяд, ки ғам нахӯр, ман худам ҳастам, шердил бош. Ғафуров бо як даст ба болишти диван такя дода, ҷуссаи вазнини худро ба зур кашолакунон бархосту чизе ба хотираш омада бошад, боз ба сӯи Урунов нигоҳ кард. «Чӣ гап дорӣ?» пурсид Урунов. «Гуфтан гир. Агар шумо розӣ шавед, ҳамин корро ба Машрабов супорам», беҷуръатона арз намуд Ғафуров. «Агар ба вай ваъда диҳед, ки озод мекунам, 100 касро мепаронад». «Дасти худат меларзад», писханд зад Урунов. «Боракалло, лекин ба ту гӯям, ки ба мо фарқ надорад. Дониёровро агар фарз кардем Машрабов паронад ҳам, мо туро ба ҳабс мегирем, зеро ки ӯро ту аз ҳабс гурезондагӣ ҳисоб мешавӣ». Ғафуров як дақиқа истода мулоҳиза ронду ҷавоби Уруновро ба худ маъқул карда ба сӯи дар равон шуд. Урунов ва Нусратхоҷа ӯро хомӯш бо нигоҳҳои худ гӯселониданду баъди аз берун пӯшида шудани дар, Нусратхоҷа ба Урунов рӯ оварда: «Ба фикрам, вай амри шуморо иҷро карда наметавонад. Лекин хиёнат ҳам намекунад», бо хотири ҷамъ ҷавоб дод Урунов. «Ба Ислом Қурбошӣ ҳам мактуб фиристодед?» пурсид Нусратхоҷа. Ӯ медонист, ки куштани Дониёров
оғози қатли ом аст. Не ҳоло, гуфт Урунов хаёлолуд сари худро дошта ва пас ба Нусратхоҷаи парешонхотир нигоҳ карда маслиҳат андохт, ки агар мактубро нависанд, онро кӣ мебарад? Аброр дар ҳабску, вай мебарад, ва Урунов хотиррасон кард Нусратхоҷа. бале, ман ӯро фаромӯш кардам, гуфт Урунов. мактубро худаш оварда буд, ҷавобашро ҳам худаш мебарад. онҳо фурсати хомӯш ба хаёл фурӯ рафтанд. ҳарду низ ҳис мекарданд, ки ҳоло аз ночорӣ ба ин қарор омадаанд. кӣ медонад, ки пагоҳ ба сарашон боз чӣ балоҳое меояд. хуб, биёед, шумо аз ман дида хушхаттар ҳастед, гуфт Урунов ва аз ҷо бархоста мунтазир шуд, ки Нусратхоҷа хеста ояду ба паси миз нишаста қаламу коғаз гирад. сипас ду каса матни мактубро тартиб медиҳанд. Нусратхоҷа низ мисли Ғафуров аз диван ба душворӣ бархост.